Не, барои худат ки арақота хок кунӣ. Унам арақ сачо хок ку. Бишава, ба ҳам барои худат овардам, ба ҳазур тағоҷон. Ягон фикр на. Ба ҳам хотир овардамаш. Салом алейкум, дӯстони азиз, хуб ҳастед, тинҷӣ, кӯракотон хубам, Парвардигор сарбуланд боше. Илтимос, срочно бузурге, як гапи муҳим аст ку, як касе як лайк, як комментария ку, будуре ҳаҷара ҳуҷур шудем ку, кия, чия, чӣ мақсад дорӣ, чӣ вай вая гуфтем. Рамазон ака, хубе, тинҷӣ, ака Эҳромҷон, созӣ, хуш омадӣ. Ман одамои муҳдора бад мебинем, набро ай пеши бо он хушур менем, дем не парик мемонӣ, мисли бача вақте занг занед. Хуш омадед, дӯстам. Баҷо иҷома кардани, иҷома кардани ягон так меша меша. Ҳай, бира ҳиҷома пиҷома такам иҷам, дӯстам, акара корш савол кунам. Салом алейкум, бачаҳо, ку будро яку кияем иҷа. Хуб, тамом, дӯстам, тамом. Хуб аст, бародаро, тинҷи, назе, хуб аст, бабаҷун, ҳама хубай? Не сери, не, серьёзно, хӯре ба ома ё не? Ё фаҳмидем, охи одамие ҳаму чӣ мегам, сапожник бесапог мегам, тарианда маҳал одамо. Хубе, бародаро, тинҷе, кубрӯе куя чахчах кунем, чӣ меге, чӣ маслиҳат метиҳе? Ин бародара бине, ай ким ҷо хисамада, чӣ корш кунем ку, кӣ мега, кӣ меброяд амҷа? Замонави блогер амҷо бести, чӣ кор кунем ку, чӣ меге шумо? Овоз ҳаст, овоз хуб аст, ман гишнаем, бародаро, ку ҷамъ гише ку, кия, чия, лайки бизане, чӣ кор кунем, истаро кунем, чӣ меге шумо ку? Як бор алоқа брои, ман дар шави худам тоқа аввалаш Парвардигор дорему ку, чӣ совет метиҳе? Телефони мака чӣ мегӯ? Апай Сарвиноз, ҳеч чинам ҷа овардианаш даҳами ҷа намедонам ку, ку мардум бисёр шаван ку, ягон кас мебура, ягон кас совет метиҳа. Овардаги даҳами ҷа истодаги апа, оварданаш ҳозир да коляска, бачаҳо оварданаш да такси. Ҳо, ко эфир кардам, акуман беэфир ман фақат ба мардум беэфир чӣ корш мекунем, мардак вообще ҳеч ку. Ака, дустота як бор бигӣ, худо дидести ин дасто не, дастота бихаб, бихаб, бихаб дастота. Медунам, медунам, ҳамҷа овардианаш хак нашуда иш кишави. Хуб, апаҷон, баҳта занг мезанам, да эфир будро, салом навис, да эфир будро, бес ютуб, да ютуб да бес. Салом, бародаро, хуб ҳастед, тенҷе, саломатӣ хубай? Ку бурои да алоқа ку, кия истарой и ҷин надора, бародарои, ҷинзада нестай, ҷинзада нест, бародарои азиз. Хуб ҳастед, тенҷе, бидроe, бидроe, хоҳиш мекунам, ягон каси ягон ҷо наре, фақат ба хотири худо ҳамишавара бесемҷа. Пас, дӯстони азиз, хуб ҳастед, тенҷе, хоҳиш мекунам, амҷа қариб 300 нафаре, илтимос, я лайки муне, ҳамия навора дар группҳоту партое, яъне ҳами эфира фақат сарҷам, хоҳиш мекунам, сарҷам, мо мусалмонем, бародарем. Хуб, хоҳиш мекунам аз ҳар як кадами шумо, илтимос мекунам, зора мекунам. Хуб, бибинему, алҳамдулилло, қадри саломатия донистан дар кор. Ҳами бародар номи ки ака? И ака Ҷамшед ном дора. Аз ҷои ака? Аз Кулоб. Чанд фарзанд дорӣ? Чор фарзанди ноболиғ. Дӯстони азиз, беморӣ паратинсон, паркинсон, ай 2017 хеле айда. Вақти ҳолати ки байна ҳуй метундасуна мара бозӣ мекунам. Вақти ман бугум хоб кунам, ака буҷон, ина ҳама хоб кунам, мақсад ман ҳамеша хоб мекунам. Агар ҳолати ки бугум ман ба паш хоб кунам, ман ҳама мешам. Мекунам. Хаб ки ака назанад аз стол. Хта ҳам какаб ги шибаре. Хоб, буги усшбари усшбар. Дӯстони азиз, акай Ҷамшед мо дар наворо дидодеш, дар Ютуб партумаш, дар Инстаграм партумаш, апай Сарвиноз, хай бисёр бародаро партухтанаш. Манам я аз ин наворо дидем, ба хотири Худо файродиш кардем. Манам мусалмонам, шуморам мусалмоне. И бародар уже касалша гузарондагия, чор фарзанд дора, фарзандош дар кӯча мондагиян. Хай мо навороша партофтем, тай қариб 100 000 сомонӣ ҷамъш кардем, яъне ки 402 000 русӣ да Сбербанкаш, ки Сбербанкша маҳкам кард. Сбербанкша, аму Сбербанк ба статья 115 ФЗ, яъне 115 ҳамун федерация, қулфш кард ва Душанбе Ситиша 40 000 сомонӣ буда, 40 000 сомонӣ бо ҳам бачаҳои, бо ҳам баъзе ба ном мусалмоно, тоҷикои худмон дар Тоҷикистон Душанбе Ситиша дидидан. Душанбе Сити ҳамун сум рафте мардум мепартоя. Хулоса, аз ин ки файродш кардем, ки ба хотири Худо ҳам ямо як эфирш кунем, хотя бы 20 000, 10 000, 100 000 ҷамъш кунем, чтобы ҳамин бародар ба хотири чор фарзандаш як хона и ба хотири саломатӣ. Як Қазоқистон ҳами касал дар Қазоқистон таваллуд мешавад, ӯ ҷои ҳами касал дар мағзи сар, дар майнаи сар зада, ки дигар и шифо намеёва. Фаҳмиде суде? Худованд шифош бутия, яъне ки чизе ки отказ ш кардем, гуфта операция менем ва ё гуфтан дар операция аз дунё мегзарӣ. Ба иш чизе ки ман шӯхӣ надорам, инҷа ба кругм бародаро шиштагия, ман худам тоқа нестем, ина иҷа бародар шиштагия, иноҷа фарзанд шиштагия, иҷа хай рӯҳошон нишон, бародаро шиштагиян. Бо да ӯ дурум бачаҳоан, ам кабла снимать ки бутиш, кабли зарда. Ба ҳамон хотир мо файрод кардем. Илтимос, бародари азиз. Ба қадри саломатӣ бирасен. Аллои меҳрубон ҳама да дуогӯям, душмани мара ба ҳамин ҳол нағалтона. Ҳама вақт саломат бошен. Аз барои Аллоҳ агар ёрдам кунен, хотири ҳамин чор фарзанди ноболиғ бикунен. Накуненам, да ҳақтон дуо мекунам, Алло баракат биёвен, бикуненам. Илтимос, хоҳиш мекунам, бародари азиз, аз шумо хоҳиш мекунам. Ака, як ним соат чи дар пеши ман, ба Худо, дилам танг шид. Ним соат чид, ака ларзида истода. Мақсад ҳамин дору таблетка дора, не ки аз зикри Алло ақл мемонӣ, ман ҳамон чиз истифода намебарам. Яъне ки агар шумо намоз нахонӣ, агар таблеткаро бихӯрӣ, қарор мекард. Бара хоб мекунӣ. Хоб, просто хоб мекунӣ. Хоб мекунӣ. Агар ки шумо хоб кунӣ, барои намозот? Барои намоз мегзара. Хай, одамизод як сол монда, як даҳ монда, бояд зикри Аллоро кунем. Бибине, тағо касалай, мега таблеткае дошта мехӯрдаиш, просто хоб мекарда. Яъне ки вақти намоз гуфта нагзара, ки я моҳи ҳаёту монда, як сол монда, 10 сол монда, мумкин падем ҷоз бабурам, алоқат шем. Яъне ки шояд бимбирам ба хотире ки намозҳоро нагзаронам, иншаалло. Барои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам савол мекунанд, ки кадом намоз беҳтарин, қиматтарин? Мега, як рӯз пешаи марг. Як рӯз пешаи маргш кӣ медона? Аллоҳи меҳрубон. Агар ёрдам кунед, Худованд падару Телефон кани, телефон куҷо? Алло розӣ бошад, баракат. Телефона биёр. Дӯстони азиз, ман карташ ҳамҷа номбар мекунам. Хоҳиш мекунам, 1 рубл, 10 рубл, чӣ қадаре ки метавонӣ, ҳамин тағора парто. Инам карта ҳамин туғоя дар дастмай. Бинависе, нӯҳсада медиаторо бинависе: 977 426 59 10, 977 426 59 10. Ҷамшед хе мебирояд, Тинкоф. Ай бачаҳо, илтимос, ба хотири Худо, ин ҳамин тағо дар пеш май. Ин ҳамон мақсад барои санҷиш, инак Тинкоф дад. Барои санҷиш ман 100 рубл худам партофтум, ки ин ҳозир 1400 рубл дора. Илтимос, хоҳиш мекунам, касе партофтӣ, раҳмат, напартофтӣ, я лайк бигузор, я дуо ку, гапи зиёдтӣ назане, ки ман чизе ҳаста, Аллоҳ шоҳид, дар пеши чишми худту. Инак тағо қати фарзандаш пеши ман омада, я бачаки ирис бо мусалмон шуда, ҳамаи овардаеш. Бинависе, илтимос, медиаторо бинависем, як ман закрепить ш кунам. Илтимос, бародарои азиз, хоҳиш мекунам, амя Каримҷон Турсунов, Парвардигор хорат куна, ҳами тағо бадат куна, паданалати саг, ҳамҷа гумша, зан талоқ. Ҳами ҳозир гуфта истодум, ки наметунед кӯмак, ҳарчи нанависе. Худо ҳидоятон куне. Одаме ки наметарсай Худо. Нависе, медиатро киҷо шиде? Ай ки замонави блогер, айбарш Тинков бинавис, номра бинавис, камакак пробел ки ҷидо ку, Ҷамшед бинавис, баъд бинавис Тинков. Хоҳиш мекунам, бародаро, навора паҳн кунед, яъне ки Иншоалло дуогӯ ҳастем. Сбербанк нест, ай Сбербанк нест. Ҳаму кадмет ки Сбербанк доре, вақте медуре, Тинькофф выбирать кине, ё ки через СББ Тинькофф выбирать кине, ё другой банк мебуроя. Баъзе телефонода Тинькофф ай, барое ки Сбербанкша заблокировать кардан, ина Тинькофф дар даст ҳамаш ай хичон ай. Ҳеҷ, акаҷон, хоҳиш мекунам, ҳами ҳами кодша нобуд ки, акамана ғам натеқа. Кодша бигӣ. Ай коме ки Акаҷон, шумо аз киҷо ҳасте, ки ҳасте, як бор нақл кун, мардум гӯш шуд гараз. Ҷамшед. Таваллуд чанд? 1979, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кӯлоб, Шакархон, маҳаллаи Шакархон, қишлоқи Шатал. Ва ҳамин ҳолат ай соли 2000-ум ёд дорам, ки гирифторам. 2017 мара камтар саломатӣ ма бад. Доктор Илёсиддин агарам наздикида боше, биёд, дӯсти худо, як бор то се бихо. Солҳое ки дар тавобати ҳамин ҷустуҷӯи тавобати худам будам, дар охир омадем, ки отказ навиштан. Одами номуд. Отказ партои. навиштан. Ҳамин чи аллакай дер шиде, ҳамин оператсия мағзи сар мекунанд. Чанд гудак дори, ака? Ҳолати пайдошавии касал яъни нарчилик пайдо мешава, чилико пайдо мешава. Мақсад, то як сол, 2 сол, 3 сол, 4 сола можно ки оператсия кунӣ. Мақсад, амуро мёртвый кунанд. Не ки хай, мо нафаҳмидем, ду бор ҳаром астам уро дар пункция кардем. Ҳамин омадем, то ҳол ҳай табобат нашаванда буда. Мекунанд, гарантӣ надорам. Мақсад, ё зинда мемонӣ, ё условиш. Саломат боше, ки докторҷон, азор раҳмат. Чор гулаки. Сбербанк дора? Сбербанк напар кани. Сбербанк ҳам дора ку. Сбербанк ма, Сбербанк ма қилфа ёзи купарту. Дар ин номро ҳам Сбербанк дора, ҳам Тинькофф. Сбербанк напар. Не, буёне ки Сбербанк ам қилфа ку, як як ку ку, 1 рубл парто парта мешад ам Сбербанк. Не ки қилфа ё Сбербанк ам. Тинькофф. Ку, аввал Сбербанк бисан. Сбербанк. Бародар азиз, хоҳиш мекунам. Сбербанк ам тезе тезе ку 115 қилфа. 18 чор гулаки майда дорам, акай бобоҷон. Чор гудаки майда. Бобо, хайр, Оилат. Фарзанд доди Аллоҳ ҳай. Ай 2017 то ҳозир аввал чӣ хел зиндагита мебурдӣ? Ман Касалимтари ёр шуд, бале, то ман 10 сол шуд. пеши бозори Кулоб самбуса мекардам, мефтам, банан мефурӯхтам, исм мекардам, ус мекардам, гулакҳома сер мекардам. Баъд ҳолати ки баъд омадем, ина Москва омадам, пай ҷустуҷӯи тавобат, ина 3 сол задам, 2021 омадем худме. Мегузарад. Миш, миш. Ҳо. Красный. А, дар Сбербанк намегзара, о? Хайр, со. Дар Сбербанк намешава, хайрияти, ҳамин Тинькофф. Тинькофф, бародаро, илтимос. Худованд падару модар Аллоҳ розӣ боша. Ку, интернети гирунай мардаги, як вайфай дар зан. Фарзандатон баракат биёбед. Фақат шумо дозорем симка дар. А, ох, ча гил Ҳама намадеса. рози ба баракат бинед, ҳар ҷо сафар мекунед, Аллоҳ боша. Амин. Хитаб хаб, хитаб хаба. Раҳмати Худо. Бародар Ҷамшед меброя. Ҷамшед хой. Ҷамшеди хе меброя. Худо баракат. Салом, бародари азиз, хоҳиш мекунам, ҳами лайк бигузорем, навора паҳн кунем, эфира дурусттараш. Ҳами тағо натунистем дар ин уведомление чун омада истай, бачам. Хуби. Чанд бача, чанд духтар дори, ака? Ду бача дорам, ду духтарча. Ду духтарча. И бача, бачаи калони та чанд сола? 13, 14 сола мешавад. 13, чор. Ана. О, ҳамин ҷамшед хола биромад. Ай Худо падару модар розӣ боша. Алло баракатон. Ҳар муроду мақсад дорен, ба муроду мақсадҳо бирасен, ай фарзандотон баракат дорен. Ҳаҷи Каъба насибтон бошад. Аллоҳ. Хаб, тағо бихаб, хаб, хаб. Раҳмат. Бародаро, Сбербанк надора, тағо Сбербанк надора, ҳам Тинькофф хоҳиш мекунем, дар пеш ай. Омад, уведомление омад? А, тамом. Тинькофф да меброя, бале. Ҷамшеди хе меброя. Хоҳиш мекунам, дӯстон, паҳн кунем навора, лайк бигузоред, то мардум бисёр бидроянд. Фарзанди майдак чанд фарзанди майдак чанд сола? 6 сола. 6 сола, ё? 6 сола. Оила дар иҷа ё дар уҷа? Дар ватан оила муҳит қатъи оно кор мекард, камтар ҷиниш дуромад. Ҳозир иҷа қати ки хови, қати ки чӣ хов? Қатъи ҳамин не бачаҳо ивама чи як апашка. Қати апашка. Ва ҳолати и саршӯӣ то душ кардан ё чӣ хел мекунӣ, ака? Ҳам Исмоилҷон ку. Ам орус? Орус мусулмон шидай. Ҳама. Баракат шуда, тав то ҳама раму тоза мекунад. Сармам солифам. Ҳавай мешава. Ҳамашта мекунам. Ай дунё. Диагноза чӣ гуфтанд? Паркинсон. Сбербанк нест, бародарои азиз, Тинькофф хоҳиш мекунам. Эм барои ки чӣ надора? Сбербанкша маҳкам кардагиян. Чӣ Паркинсонш чие ба тоҷикӣ чӣ мешава? Ҳа? Паркинсонш ба тоҷикӣ чӣ мешава? Паркинсон касали тоҷикӣ қатӣ чӣ мешава? Мақсад ки дард як аллои меҳрубон. Ман фаҳмидум. Перевод бояд дошта бошад, не? Перевод Паркинсона буда чӣ медурад? Ҳамин касали. Касале ки мақсад қариби мада бояд қариби мада 1 метр ду одам нашина. Мақсад ҳамин касал ҳамтари бемориш дистанция бигирай ма. Мақсад чиш меган ҳамин чира? Пестику? Ина. Чиш меган ба тоҷикӣ? Ина мисол ама камтар дуртар местику. 1 метр дур беместан. Ҳамура чӣ? Бале, бале. Масофа, масофа. Худованд хайртонро қабул кунад. Хоҳиш мекунем, 1 рубл, 10 рубл, 100 рубл, чӣ қасаме партои, илтимос, ба хотири Худо партои. Ҳозир ҳамин суме мо ҷамъ карда истодем ба хотири фарзандоша ва хона, хотири як хона. Агар ягон акае боша, ба хотири Аллоҳ, мо 100 000 сомонӣ ҷамъш кардагем, 100 000 сомонӣ, дар 100 000 сомонӣ дар ҳами картаи Сбербанк Душанбе Ситиш бигем ҷамъ кардем, 402 000. Мо дар ҳамин видео партофтаем дар Инстаграму Ютуб қати апай Сарвиноз ино. Алҳамдулиллоҳ, Сбер нест, апай Осиябону, Сбербанк нест, Тинькофф, ҳам Тинькофф ҳама метавона, охи ҳам Тинькофф выбирать мени другой банк. Илтимос, бачаҳо, лайк бомонед, хоҳиш мекунам аз ҳар як кадоми шумо. Ҳамин одам Иброҳим, Иброҳим да. Yo'q, yo'q, ki. Бале, бале, хоҳиш мекунам, бародарон, агар ягон бародаре бошад, ба хотири Худо, ягон бизнесменш мегем ё ки соҳибкори хуб, хоҳиш мекунам, дар ҳамин бародар як хона дар коре, 100 000 сомониша бигем дорем, ҷамъгир кардагем. Чор фарзанд дора и тағоб. И дигар медонад ки аввал Худованд шифош бития, мега ки ман дигар шифо намеёбам, ҳам ки пас аз сарам чор фарзандим соҳиб як хона шаванд, тамом. Ҳозир ҳамин даводаву сум ҷамъ кунем ба хотири ҳамин чор фарзанд ша, ки дар кӯча намона. Ҳечи дар кор нест. Хоҳиш мекунам. Гирун шида, телефон куҷо шид? Wi-Fi шуд кардам. Ҳазор сом бизан. Программа дорад. Программа таҷрибаи телефон. Охи да ҳамин скачать кунӣ, охи да ҳамин скачать ку. Иброҳим, занг бизан. Скачать ка наметонӣ. Тинькофф скачать карташ ҳастай, номрош дар хитам, скачать ки дами Тинькоффа. Биё, Фирдавс, биё, дӯстон. Душанбе Сити намедун, Душанбе Сити шозе вайруна. Акай Фирдавс, бетараф набесе, партои. Душанбе Сити. Аҷаравҷуруш ку. Душанбе Сити агар партоян. Копияшко бигираш. Эй, ҳай, Душанбе Сити ятади таме корзе. Охи, бародарома, Сбербанк надорам. Э, ин бача Сбербанк надора? Не, охамията дӯст нест. Надоран Сбербанк, бародари азиз. Бародари азиз, Сбербанк надоран. Ҳозир як замоне шуда ки барои 100 рубл, барои 1000 рублам ҳамин чия картара маҳкам мекунанд. Барои чӣ дуромада? О, мақсад ки ба ҳам хотир Сбербанк надоранд. Тинькофф, Тинькофф ихча ина дар ҳамин даст шонай. Ҳозир на программаша скачать карда истодиян, мебинед, дӯстон. Ина тағо ҳамин ҷа Сбербанк надора ягон кас. Ҳатто инами Сбербанк ҳам корхонаи худам ақаллан ризқ кардан, ки ҳамин корхона мемонед, дар пеши чишм ҷамъ мешавад. Хайродам кан ки чӣ бад дастун партофтан, мақсад ки чита шухаманам. И хов рафта наметуна, и бародаро, и хов рафта наметуна. Мана дуруст бифаҳмӣ. И тағо тамоман хов рафта наметуна. Я бор, охи. Бовар намекунӣ, як бор, тағоҷон, нигаҳ кунед, шумо устала уска. Бачаҳо, и тағора шумо бибинед, ман шӯхиту надорам, и хов рафта наметуна, дастошо ҳуй мекуна, уҷа ларзидан сар мекуна. И хов рафта, ин ҳами хе ин ҳами хела, и хов рафта наметуна. И хиёл менам мо шӯхӣ мекунем, охи. Ин ҳам ҳам хел мекунӣ, хов ҳам хел мекунӣ. Бачаҳо, бибинед, ҳами арақ харид твои. Ила улула бтиш, таксаря бтиш. Парвардигор хайртон қабул кун, касет партофта исте, ҳозир дӯстон мебинам, я лаҳза. Ин ҳами хов мекуна, бародаро. Хиёлш менам, шӯхӣ менан. Ҳоҷи, кадом мехоҳад, любой банк мегзарам. Бале, бале, касе бихоҳад, мегзарам. Лаба, лаба. ҳолат ки ман ароз кумарам сар мекунам. Ҳамиди. Ҳамо як ҳаракат ки пушта дамҷа зада метунӣ, хай. Пушма рост кумарам сар мекунам. Э, да тана диван бе. Ана ҳамҷа хита буҷиқ бес, тағоҷон, иншоалло мегзара ҳозир. Гзарумде, чикор кардӣ? Тинкоф аба кушоя ки чанд қасм шид. Картара ма. Сарчоқа бориш. Мам сарчоқ қоқ арақота, тағо. Не, не. Ана ҳозир сообщение меяд ба ҳамин номерро. Ҳастем ҷа. Номро чандан. Бародаро, хоҳиш мекунам, лайкҳоро бизед то Баракат ча зиёда бигардона намекунам, ало баракат. Бале, ина, бародар, Тинкоф банк ҳамия, ина ин тағо худчай. Аз Ҷамшеди чи хе меброя. Ина Тинкоф кадмен метунӣ скриншот кунӣ. Ба хотири Худо, 1 рублай, 10 рублай партои. Дар групп фото паҳн кунем, тағо дар ҳамин ҷай дар пеши муштагиай. Касе дар ҳамин территорияи Люблино боше, бачаҳо, биёй ҳамин ҷаом. Дар ҳамин ҷои корхонаи мана. Ҳолате ки мега ки бача ҳамин тараф нависна ки ман мегӯм, Худованд душмани маро ба як ҷасора гирифтор накунад. Бале. Душмани маро. Вале бача ёш. Бале, 24 соат ҳамин савол додиам, 24 соат ҳамин хеле мега. 24 соат не, ҳамин хеле ки баъд кунам, ҳолате ки чӣ кардам ку. Кома дароз мекунам, мақсад ина кома дароз мекунам. Ҳамин чиз баъд майда майда вақтам хуш мешавад. Такси рептишку. Ина мехоҳад вақтам хуш мешавад. Дастур шуди маҳим шига. И чӣ дарде меган? Паркинсон. Паркинсон, бародаро. Дар Ногинский район зиндагӣ мекунӣ? Бале. Иҷа кадме мега, ҳамсояи мо дар Ногинский район зиндагӣ мекунад. Бале. Сабаби Москва омадан ҳозир чӣ буд? Барои пайи ҷустуҷӯи табобат. Ҷустуҷӯи табобат. Ӯ дӯсто дар ҷои задиан хун омадем уже. Я чиш ки як пакет, як салфетка, э, уна салфеткара чиқ қоқ кунам ҷара. Ман баъд ҳамин хел ҳолат. Худ биги, худ қоқ, вай қоқ кара метуна, қоқ кара чӣ метуна? Ҳамин хел ҳолат баъд хеле хубтар. Дига ҳуй накихта, агар даже ҳеҷ шумо напартон, ҳуй накихта, ана. По табқа бес, тағоҷун, назани ҳама. Ҳила мекунӣ, чӣ мекунӣ? Не, не, иҷа ягон кас нанависта ки ҳила мекунӣ, ҳама медунанд. Баъд пасон фаҳмидан, занг зан ки якам мебахшим, нафаҳмидем. Хайр, дадаҷон, Худо иҷоятон кунад, ҳама вақт сарбаланд, тантон сиҳат бошед. Ман ягон Худованд хайртона қабул кунад. Худованд каси хайр мекунад. Калидин. Гулаки майда, Аллоҳ баракат ча дода бигардон. Чор фарзанд дорад, ду бача, ду духта. Бобои лангари ҳами ҷо ай, дӯстони азиз, мия. Мара хадам дар ҳеч. Хоҳиш мекунам, эфира панк. Ошти я замзам шти. Бачаҳо, ба қадри саломатию неъмати Парвардигор бирасе. И саломатӣ аз ҳама. Ай 2017 ҳами хел шид, қариб 10 сол шид, меша 10 сол шид. Ростш каре? 7 сол шид, ҳолатам бадтар шида. Чанд сол шид? 7 сол, 2017, 24. 7 сол шид, э? Худ 17 қувваи корӣ доштам. То 17 ҳам хел меларзидӣ? Кам меларзидам. Меларза буд, кам буд. Қувваи сусӣ, ёши, ҷавонӣ савдо мекардем. Банан, самбуса, зелена чизе меёфтум, савдо мекардам, гулако гишта намон. Гулако гишта намон. Гулако гишта намон. Ай ҷо омадем, мирасем. Квартиранти да уҷа? Ҳамҷа квартирантам, 14 000. Чанд сум месупорӣ ҳар моҳ? 14 000. 14 000 сомонӣ? Урусӣ 14 000 буд. 1400 сум. Не, Москва да. Не, не, да уҷа оилати но. Оила буда, об шидаем, падару модарида. Падару модарида. Да падару. Модарида. Хай, баъди мурдан ҳар фикр мекунӣ, ки гулако тавҷара метавад. Чанд акав додари шумо? Се, чор акав додарем, ду духтар. Мақсад нигаҳбин мекунанд, намекунанд? Хай, Худоро шукр, то ҳамин 3 соли ки ҳамин ҷои мақсад, хай, ҳамин ҳафира тамафира будем, хай, ҳам зиндагӣ гулак доранд. Хай, ордам мекунад барои Алло. Ҳар кас ба худаш гулак дорад. Ҳамин ҳава сузана мега, дар танаи худ буда, ба дигар. Хай, худоманд шуд. Гузашта? Ҳа? Чира? Ҳамун чиш буд. Шояд шуғли ту. Бухван ту. Ҳамун Иброҳимҷон телефонша чӣ кина, хай, ҳамун чиша бигира, мона бинем, охе буда ранги туда ҳам гузаштанша. Хози СМС чо да ина омадаиста? Шуморо гуфтам, як Ҳамин номро дигар номра, значит, братина. Имрӯз мо партофтам, 100 рубл омад. Ҳамин номрая. Ҳамин охирон бора шумо партофта. Ком занг бизанам, додарта бикун, бидро як онлайн. Партофтагӣ мо омада ё не дар? Ман шуморо гуфтам, ки як чизе биёре, ки мақсад ман инҷа бибинам. Иброҳим аз занг биза, бузумеҷон. Номрора чӣ хел соз нишон метиҳӣ? Ина, бародаро, ина номрош. Занг. Ина номр. Ина номрош. Наомад, яна гузаштагиҳо. Занг бизан, ҳамура пул чиша бигирад, ҳамин чи мона. Тоғри, чизе ки навиштам. 77 426 59 10. Ҳамин симкарта боша, чора меовардем, бинята. Гирифт телефонша. Ой. Шумо коротон хеле Парча сум гузашта чара? Ҳамура бугу, бигирад, чиша да ҳамин мона бугу, бибинемш охе. Хеле мемона як телефон. Ҳамура бигир. Э, бачаком, будро, ҳаму чи сум гузашта ё не? Тинькофф ҳамта накушиш ку, будро, ҳам программаш. Программа да битро. Мешнавӣ? Лазишка, бузумеҷонам, телефона. Ака Ҷамшед, хонум. Алло. Худованд хайрро қабул кунад. Падарам модар розӣ бошад. Алло. Будро, дарини Тинькофф будро. Бузо, Иброҳим. Будро, дирин Тинькофф. Тинькофф. Тинькофф будро, када нишон те чанд сум гузашта. Хел наомада охи? Ика мардум дар ҷо гузарондан. Омада ё наомада? Чанд сум? Камера ча берем писа. Камера чӣ гирон мекунӣ ти корта ку? 38 0. 38 0 гузашта. Алло. Чиша бугу? Не, не, вай давҷа бидра бугу на. Намефаҳма, намефаҳма. Ҳамин ки шумо короту хума нака, насибе мегирезонида. Бахто бахшиш. Алло. Фаҳм телефон та чӣ мефаҳм. Приложение удалить бугу, мо скачать кунем. Удалить ка, качать кунем. Вай приложение бай телефон чӣ кор, ма приложение ҷа неёфта Ҳар истодем. симкарта да ин нест, симкарта да дига будам да. Симкарта ҳамин сафтода. Теле 2 симкарта дига. Ку занг бизан, ба 970 буда, ҳамин занг меяд. Телефон. Чӣ да ин як модели. Ҳамура намешава, ҳамун нишон та гузаштан шуда дидам, гирем. Як телефон. Вай дауҷай. Симкарта. Худованд хайртона қабул кунад, дӯстон, хоҳиш мекунам. Баракатон та, падарам модар аллоҳ розӣ бошад. Фарзанду Парча ака занг занг мефаҳм худо. Ҳам қарибида бошам, бу бия симкарта да. Э, нагимис ки да, не, симкарта да ҳамия. Баъд инҷа чӯ Тинькофф скачать кунад? Скачать кунем, тамом. Оху скачать кунем, удалить кунем. Чӣ намешавад? Чӣ? Сум? О. Не, Не, ҳеч намешавад. не, намешавад. Тинькофф охине программа Тинькофф биёб, мамусо. Озам. Приложение Тинькофф такое марки нест вақти. Айҷо меёшад. Аз Google мезанем. Ма ку биёвиш? Натонистам. Ин аз звонок рафт. Звонок мефаҳмид, омадааст. Касе мегӯяд, мусоҷо будааст. Бале, Ҷамшед мебироя, бародаро. Ма тез биёвес. Мана тағо сарма вайрон мекунад. Ман гуфтам, ҳамаи чизтона соз кунед, баъд биёед. Не, охи мана бахшиш, не, бародарои ҷа ҳама омадагиан. Ман мехоҳам кори шумо бичава, ким ҷо бечора омаде, караи дур. Кори хум дореда. На Сбербанк. Номро ҳамин буда. Номро ҳамин номро. Чӣ ба будем да? Номи карташ Ҷамшед Раҷаб Ҳамун чӣ? хе мебироя. Шабиё. Минаш кас. Минаш. Чӣ кардам? Лабай, минаш ку. Алло. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Аки бобоҷон. Лабай. Як дига Тинькофф скачать ки даъво телефон тамом. Нашидааст скачать, дар Play Market Тинькофф нест. Барои чӣ кам Тинькофф дар любой телефон. Ман фаҳмидам, охи нашидааст ода, ака. Ма як та скачать шуд. Наме Телефон дигам ки мисол мешавад номеро. Тинькофф мебирад дар ин чо? Ку дар ин чи бизан, Тинькофф мебирад? Ҳеч намемон, картаи хичонай, симкартаи хичонай. Просто симкарта, ҳамун симкартая, о. О. Не ки телефон бо даут дигари телефон. Даи ё набурмада телефони ҳоз, якаҷон, ку бинем, иншолло. Худованд хайртон тия, раҳмат барои дастгирӣ. Худованд хайр қабул кунад, падару модар розӣ бошанд. Лабай. Баракат биёй. Алло. Шумо розӣ буд. Акай бобоҷон. Лабай. Салом алейкум. Салому алейкум, ака. Бародари азиз. Лабай, лабай. Ҳамин муҳоҷирода мушкилиай. Хуб. Сбербанк осон шуна, ҳамин бародарро бугун ки ай пага коршуна браван бинан, Сбербанк бикунан, биёран. Мушкилиай, муҳоҷирода мушкилиай просто. Охи, тағоҷон, фаҳмидам. Сбербанк шама маҳкам кардян, ай кия бигирад, айҷа кӣ мекуна ия? Ина худа биёд, Сбербанк хитамонем, шери худо. Не, не, ба номи писараш. И гудак аёли бачаш чанд сола? И 13 сола я наметиҳан охи Сбербанку. И надора ҳеч када иҷа. Просто муҳоҷирода осон ай. Охи, ман фаҳмидим, ҷони ширин, ман шуморо мефаҳмам, ака. Аммо надора чи не намешавад. Хуб, ҷони ширин. Ёфтӣ шади? Дурмад ёфтӣ та мусо? Тинькофф ёфтӣ? Ай Google скачать меч. Савдом ки занг задам. Ма будро ку будро скачать ку. Дӯстони азиз, худованд хайртона қабул куна. Ҳозир духтарча, вай хоҳар ча додарча? Охо, баъдам телефони ман қатъи ту нагирифте би? Охай, мардум бибинанд, ки на ин қадар шид, ия да назар дорам. Лаба. Салому алейкум, ака бобоҷон. Лабай. Соҷа, ака, хубӣ? Шукр, бародар, хуб ҳастед, тинҷӣ? Лабай. Охи, Сбербанки кия, Сбербанки кия монем, бародарҷон? Ҳозир ҳеҷ ка ба гардана. Охи, ҳама ҳами ҳамаш, акаҷон, намемонанд, ҳамаш ҳами гап хабари тоҷик метарса. Ай худам маҳкам, ай ба худо, ай худ ман мемондум. Алҳамдулилла, 40 000 шид, мега. Хака як ай 10 ай партоем ба хотири имтиҳон худ. Худованд хайртон қабул кунад. Ма бачаҷон будам. Тинькофф банк. Саломат. Кам шуморо? Эй, нихтам намечи яка. Ҳамиам зайда намечи вай хитам. Бачаҳо ку. Ҳамиам зайда намечи. Баъд дар оҷа чӣ кор мекардӣ, арақ намени? Ҳар замон, ҳар замон? Номи карча Ҷамшед мебурояд, бародаро, Ҷамшед Раҷабов. Хеям таре. Чӣ чиз? Кром корта кардам, гилабай. Шукр, бародар, хуб ҳастӣ, тинҷӣ? Гап нест, акаҷон, раҳмати худо. Утром и вечером по одной капсуле, выходными комплекс. Утром и вечером перед едой. Бачаҳо, мана дидаси, смс рафтаси, смсҳои шуморо ман намебинам. А Яндекс Капсула для аппетита. Ёфтеш, соз ки? Перед сном один или два капсула. Перед сном. Амакҷон, ба иҷара баъд аз самолёт чӣ хел омадӣ ту? Дар самолёт агар мара медидан, сувор намекардам, мара афсӯс надидам. Чӣ хел омадӣ? Ҳамун дар самолёт вақте ки ман рафтам, ҳамун пеши ҳамун чи гап, мисоли гап, ман дар ҳамун лестницаи самолёт ҳамунҷо бачаҳо гирифтан, хеле кучкенотику гирифтан, шод кадр овардан, бурдан. Вақте ман дар Москва фаҳмидам, ана фаҳмидам, баъд охирон омадам, гуфтам: «Девочки, принесите моя коляска инвалидная из багажа». Гуфтан: «Чё?» Посадил на борт здесь инвалид, гуфтам, да, это я инвалид. Стой здесь. Омадан исуса, гуфтан, ман сейчас что была, тут буд ба номи самолёт дайдигам ва фалон ҷо. Чӣ ба телеграм ана не ки дар ин самолёт бемор дорем, мақсад мисол гам ҳамтари ҳамтари. Хай пешвоз шурӯъ гирифтан, бурдан чой кан, кофе кан, булочка кан додан, мошин дастгор кан ба ҷои даркорира бепул бурдан. Ана кайс як бор гуфтам мерам ки ба ин ҳолат сувор накардам ба самолёт. Самолёто. О, дил ма будам. Бале, сабри хоб кардам. Бале, бисёр. Чӣ шуд? Пароли чӣ? 800 паролш мунохи. Муна веб пара. 800 паролш. Лабай. Хо. Шукр акаҷон, хуб ҳастӣ, тинҷӣ? Саломат бош акаҷонам, беморро як ҷобаҷо кунем ака. Бе худо ҳидоятшон кунад акаҷон, аҳамият надиҳ, ҳама хуб аст. Ҳамин тағара як ҷобаҷо кунем, соат як шав шид. Не, мушкиле надорад акаҷон, ин маҷбурӣ нест, ба хотири худо як ай даҳ касе битонад. Бале, бале. Акаҷон, ҳам номри 93 93 корхонам қати занг бизанед иншоалло. Ҳамун ҳамин ҳиҷомаи бобоҷон 88 дар ютуб бизан, мебинӣ 93 93 ахири номерам. Баракат ёбӣ ҷура. Алло Гап нест, бира. боша, худованд падару модар алло розӣ бошад. Баракат ёбӣ. Придумать пароль чӣ? Ҳа, бизанед, таваллуд бачаша бизан. Чанда? Дӯстон. Хуб, СС СМС рафтаест ба уна коя бибинӣ? Ҳам ютуб дро? Ин нашид. Намедонам чӣ кор кардаст. Чӣ шуд? Слабый пароль добавить. Э, ку я бор эфиримон будро нависай судя мардум чӣ хела? Ай, ма часпидаги СМС дига нарафтаест. Э, балолазорш навис бирава. Не, мардум СМС нависаест, ман найдесам просто. Ҳама часпида чӣ кашида? Ҳа. Монако. История будро бачаҳо бибинед худо нозир. Ман иҷа часпида, ман намедонам чия. Кани? Вай вайфай задагӣ? Дӯстони азиз, бибинед, ина сумотуна барои хотири ҳамин тағо ҷамъ карда суде. Инам тағоро ҷамъ карда, ина ина ҳаминҷа 250, 224, 400 рубл. Хулоса аз ин ки ки хизан ресен. Худити нест? Не. Клиента? Лабай. Нафаҳмидам. Чанд қадга дар кора мо 100 000 сомонӣ дорем, ина бо 58 000 га дар Тинькофф ҷамъ шуда. Тағоҷон, бояд мо як хунас бихарем ба чор фарзандша. Чӣ ҷон? Нафаҳмидам ака. Акаҷон, мо намедонам як хуна чанд сима, як духунага чор гулак дорад, чанд сима ҳами ака? Хуб акаҷон, хуб. 277. Хуб. 426. 426. Бародари азиз, ин ҳами 59. И платёжи история чӣ хел медрои? История чӣ хела? Лайси? Амин? Ин? Дар главный. А, дар боло шо? Ина, дӯстони азиз, бибине, хоҳиш мекунем, навора паҳн кунед. Ман иҷа безеби кор. Бале, бале. 58 011 рубл, бародаро. Ин ҳамиҷа. Ҳамин Тинькоффа. 970. 421. 426. Худованд падарам. Ҳа? Чел лайси? 59. Мара хурсанд. Что, ҷое? Да. Ҳозир меай. Бобои лангари дар поёна. Кия гап засе? Бугу, як хонаш мехарӣ. Худованд хайршон. Аа. Зинда боша, ака ҷон. Алло, алло, мушкилот осон кунад, на, ака ҷон. Холиш хеле. Э, чӣ хел мешава? 56 000 шид, дӯстони азиз. 58 буд, 56. Ҳа? Бале, Паркинсона, бале, Паркинсона. Чун смс бомба, бомба, ҳама хуб, туғои ҷон, ҳами туғоя ёрдам кунем. Беҳтарин, беҳтарин. Ҳамин касал бачаҷама, учаи ман ҳамин касал ҳастай. Ҳаминам мегӯяд, ки едини дар Қазоқистон операцияша мекунам. И Қазоқистон рафтай, уже гуфтай, дер кари ту. Уже дар сараш задагиай. И То 6 соли ҳава, дар 5 солам мумкин аст. Э, ку чӣ хелш кар ма, ку бача, е чӣ шид, нафаҳмидам. Ҳа? Не, наоборот, зиёд шуд. 40 буд, не, 56 буд. 50, 50 будам, хера, просто Тинькофф. Ҷин- Алло, Ҳа? Ин чи агар аз хода, ё? Мара татаро бурдам. Татаро. Сурат бигир, операция кунам. Майли, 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 татаро, татаро. Иншалло, иншалло, мега татаро бурдаги будиям. Татаро мара бурдаги. Адресша бошад, ки мо сабаб гардона, одам мекунам, просто барои анализ гирифтан. Обязательно. Майли, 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 майли. Хуб, иншалло, иншалло. Чӣ медурӣ? Майли, баракат ҷои. Зинда боша. Модар як шифои комил оҷил насиб бигардон. Алло хайрора қабул кунад. Баракат ҷорӣ. Раҳмат, бародар. Хуб, ака, замон майли. Ки як типа чор сорика ё хеле бикун, равати боша дар пояш амон. Оз ҳами эфир мена дам группа парто будуран, тамошо кунанд. Бародар азиз, ина ин Тинькоффа нефаҳмам, 47 000 ҷамъ шуда. Ҳами историяш чӣ хел медурам ин Тинькоффа? Ещё. Чӣ хел мебини история? Ҳами хел история бе? Бародаро, хоҳиш мекунам. Мақсад бетараф набесте, барои хотири ин тағо я ҳаракат кунӣ. Хоҳиш мекунам, бетараф набесте. Илтимос. Ҳами баъд чӯ ҳаминҷа смс дам чи наомадаста дар уҷа? Дӯстон. Дини смс меояд ку инҷа. Тамом, баъд чӯ поступление чӣ намешавад? СМС рост ку биёям ҳамҷа. Ку ҳамҷа ман чия эфира партофтам дар Телеграм, ссылка ра касе медрои, агар гап заданӣ бидрои, гап занем, бачаҳо. Ҳаста ягон бачаҳо ҳамҷа гап занем, ягон блогери бақувват. Биё, акам. Салом алейкум, бародар. Хуб ҳастӣ, назир инҷа. Пастараш ки? Хуб ҳастӣ, баҷари хӯрако. Ин бародар касалай, сумаш ҷамъ карда ростеш. Шерали ҳам беруно да, акаҷон. Кум телеграм дори, кум телеграм мея бо бидирам. Бачаҳои, смсҳои шуморо мо надидастем, намедонам барои чӣ. Бародаро, хоҳиш мекунам, як гай даҳай навиштам бигире, инами картаи ами тағо худшай. Бародаро, хоҳиш, як гай даҳай. Ком телеграми набудро. Дӯстони азиз, ман ҳамин эфирм часпида. Хоҳиш мекунам, як бори дига мебуром, медуром. Илтимос, бидроед, хоҳиш, майлаш. Касе сум парте, раҳмати худоам, дур мадем, ақаллан дуюм бора як лайки бигзаре, бизане, бире дафъа сумту намегум. Кадми пайваст чик. Ҳо, хӯрам. Ҳо? Ти? Хелай мана гани. Тоза кун. СМС, СМС гум шуда. Пас чиктар правая паска. Ай, ай пуш пас. Ай сар медром, мебуром, илтимос, ҳамҷа бошед. Хуб.